Шах, не знающий поражений, Напата! салому алейкум дӯстони MMA тоҷик, ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. 24 октябр дар Абу-Даби дар пресс-конференсияи UFC 308 як ҳолати ғайримуқаррарӣ рух дод. Як ҷавон ба назди микрофон омада аз Дана Уайт шаҳрномаи UFC талаб кард. Вай гуфт ки омодааст дар як муддати кӯтоҳ барояд ва агар ба ӯ имконият диҳанд. ин ҷавони шердил Доробшон Наботов ҷанговари тоҷик мебошад. то ҳол дар таърихи UFC чунин рӯйдод рух надода буд. Дорогие друзья, всех приветствую. Как вы знаете, мы являемся производителями обуви из натуральных материалов. Суть акции: любая пара, которая у нас в наличии и на заказ, 2500 рублей. дӯстон, тахфифи калонро эълон мекунем. тамоми пойафзолҳое ки мегиред акнун бо нархи ҳамагӣ 2500 рубл дастрас карда метавонед. истеҳсоли Доғистон буда аз чарму замши тоза мебошанд. барои фармоиш дар васипи рӯи экран буда нависед. барои тамошои дигар абборҳо силкаи телеграм-канал дар комментария. дар авҷи пресс-конференсияи UFC 308 ба микрофон марде бо нишони рӯзноманигорӣ наздик шуд. худро ҳамчун муборизи тоҷик Доробшон Наботов муаррифӣ кард ва ногаҳон аз Вайт шаҳрнома талаб кард. вай хабар дод ки муборизи мағлубнашуда аст, дар вазни сабук баромад мекунад. Наботов қайд кард ки омодааст дар UFC 308 мубориза барад ва гуфт ки ӯ ҳеҷ гоҳ менеҷер надошт ва худаш ба пешбурди касбаш машғул аст. Вайт каме хомӯш шуд, табассум кард, рекордиро муайян карда пурсид ки чанд сола аст ва чаро Доробшон дар ин сол дар силсилаи довталабон баромад накард. ҷанговари тоҷик иқрор шуд ки омодааст дар Dana White Contender Series низ баромад кунад. ӯ танҳо мехоҳад дар лигаи беҳтарини ҷаҳон мубориза барад. ногаҳон Вайт ӯро ба назди худ даъват кард, дасташро гирифт ва ба Наботов ишора кард ки барои суҳбати минбаъда ба назди шахсони масъули дар он ҷо нишаста рафта муроҷиат намояд. ҳоло бошад каме маълумот дар бораи Наботов пешниҳод мекунем. Доробшон Наботов ҷанговари 25-солаи тоҷик рекорди 9-0 мебошад. ӯ мастер спорти MMA, панкратион ва самбо мебошад. ӯ 31 январи соли 1999 дар вилояти Хатлон таваллуд шудааст. пас аз хатми мактаб Доробшон ба Челябинск кӯчид ки дар он ҷо ба MMA ҷиддӣ ҷалб шуд ва ба толори ҳамон ҷо рафтанро оғоз намуд. дар соли 2017 Наботов чемпиони Русия оид ба панкратион шуд ва дар соли 2019 дар чемпионати Аврупо оид ба MMA ки дар Рим баргузор шуд ғолиб омад. соли 2020 варзишгари ҷавон дар мусобиқаи Урфо оид ба самбо нишони тиллоӣ гирифт. дар соли 2019 Доробшон дар чемпионати ҷаҳон оид ба MMA дар Манама баромад кард, аммо дар муборизаи аввал мағлуб гардид. 13 январи соли 2018 Наботов дар мусобиқаи Samara MMA Federation Battle on the Volga 2 дар MMA касбӣ баромад кард ки дар он Гаджи Ахмед Бабаевро ба қарори доварон мағлуб кард. аз соли 2021 ӯ мунтазам дар муҳорибаҳои касбӣ баромад кард ва рекорди худро ба 4 финиш ба 8-0 расонид. дар баробари ин Доробшоҳ дар лигаҳои хуби Русия SCA, Young Eagles, IMC, Fight Nights ва Ural FC баромад кардааст. 10 ноябри соли 2023 ӯ Мурод Биларовро ба қарори доварон мағлуб кард ва дигар баромад накардааст. Dana White аллакай хабар дод ки ба Доробшон муҳориба пешниҳод кардааст. муайян шуд ки Доробшон Наботов 9-0 дар мусобиқаи Dana White Looking for a Fight рӯзи 14 декабр дар Корея иштирок мекунад. дар ҳолати ғалаба кардан размкори мо соҳиби шартнома ба UFC мешавад. дар ҳақиқат ҳам дӯстон, ин бисёр як ҳолати ғайричашмдор шуд. мо ба варзишгари тоҷик аз ин ҳам қуллаҳои баландтарро таманно мекунему. бо шумо дар ҳамин ҷо хайрхуш мекунем ва дар комментария ҳама якҷоя Доробшон ба пеш менависем. хайр азизон.